дар нимсоли аввали соли 2022 мутахассисони шӯъбаи барасмиятдарории техникӣ ва стандартонии маркази Тоҷикстандар дар вилояти Суғд дар 92 субъектҳои хуҷагидор корҳои санҷиширо гузаронда дар 17 адад корхонаҳо қонунвайронкунӣ вобаста ба риоя накардани талаботи қонунҳо ва дигар ҳуҷҷатҳои меъёрию техникиро ошкор намуда, нисбати онҳо парвандаҳои ҳуқуқвайронкунӣ тартиб дода, субъектҳои хуҷагидор ба маблағи 23168 сомонӣ ҷаримабандӣ карда шуданд. дар давраи ҳисоботӣ аз тарафи мутахассисони шӯъбаи нозироти савдои марказ ба миқдори 430 адад вайронкуниҳо дар субъектҳои хоҷагидор ошкор карда шуд, ки аз он 227 адад бо қарорҳои марказ ва 203 адад дар ҳамкорӣ бо мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ҷаримабандӣ карда шудааст. маблағи ҷаримаҳои маъмурӣ аз рӯи қарорҳои марказ 42560 сомонӣ ва бо мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ 40712 сомонӣ ҷамъ 83272 сомониро ташкил мекунад. бо мақсади ҳимояи бозори истеъмолӣ аз молу маҳсулотҳои пасифат ва хатарнок, мутахассисони шӯъбаи нозироти савдои марказ номгӯи гуногуни маҳсулотҳои пасифат ва хатарнокро ошкор намуданд. аз он ҷумла зиёда аз 291 килограмм маҳсулоти қаннодӣ, 1990 килограмм равғани растанӣ, 142 литр нӯшокҳои ташни шикам, 1400 литр машруботи спиртӣ, 390 адад фирӯзанакҳои каммасраф, 28196 литр маҳсулоти нафтӣ, 1243 литр равғани молидавӣ, 430 литр антифриз, 2220 адад бозичаҳои кӯдакона, 800 килограмм маҳсулоти кишоварзӣ ва дигар намуди маҳсулотҳои пасифат муҳлати истеъмолашон гузашта ва бесертификати мутобиқат ошкор карда шуд. мутахассисони шӯъбаи нозироти савдои маркази Тоҷикстандар дар вилояти Суғд то нимсоли аввали соли ҷорӣ ба миқдори 254 адад назорати давлатӣ гузаронидаанд, аз ҷумла ба миқдори 166 адад дар нуқтаҳои савдо, 1 адад тарабхона, 3 адад анбор, 58 адад дар нуқтаҳои хӯроки умумӣ, 22 адад дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ, 4 адад дар бозор санҷиш гузаронида шуда, 70 адад хариди санҷишӣ вобаста ба ҳолати фреби истеъмолкунандагон гузаронида шудааст. дар давраи ҳисоботӣ аз тарафи мутахассисони шӯъбаи назорати савдои марказ ба миқдори 430 адад ҳуқуқвайронкуниҳо дар субъектҳои хуҷагидор ошкор карда шуд, ки аз он 277 адад бо қарорҳои марказ ва 203 адад дар ҳамкорӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҷаримабандӣ карда шуданд. дар шӯъбаи озмоишгоҳи маҳсулоти хӯрока ва кишоварзии марказ дар 6-моҳии аввали 2022 ба миқдори 4977 намуна маҳсулотҳои хӯрокборӣ, орди гандум, равғани растанӣ, маҳсулоти макаронӣ ва қаннодӣ, маҳсулотҳои гӯшти ва ширӣ, чой, қаҳва, тухми озуқавии мурғ, консерваҳо, нӯшокҳои ташни шикам, машруботи спиртӣ, меваи хушк, ғалладонагиҳо, нуриҳои минералӣ ва дигар номгӯи маҳсулотҳо аз ташхис гузаронида шудаанд. аз миқдори умумии маҳсулотҳои ташхисшуда 36 намунаи маҳсулот ба талаботи ҳуҷҷатҳои меъёрӣ ва регламентҳои техникии ҷумҳурии Тоҷикистон номутобиқ дониста шуд. бо мақсади ҳимояи бозори истеъмолӣ аз молу маҳсулоти пасифат ва хатарнок, мутахассисони шӯъбаи нозироти савдои марказ номгӯи гуногуни маҳсулоти пасифат ва хатарнокро ошкор ва ба қайд гирифтанд. нисбати он нафроне ки ба қонуншиканӣ даст доданд, чораҳои қонунӣ андешида шудааст.